салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Манам бо шумо овораи Наҳум Километр. Шумо медонед ки ман дар сомонаи Ютуб ҳамеша канал мефурӯшам ва канал дода гирифт мекунам ва монетизация гирифт мекунам, пин-код гирифта метавонам. шахсоне ки дар сомонаи Ютуб мехоҳед ки блогерӣ кунед ва ё аз Ютуб сумкор кунед ё популяр нишед ё ки ҳунари худтон нишон бидед, инами рақамҳоро занг мезанем, дар хати алоқа мебурем бо мо дар тамос ва каналҳои беҳтариноша гирифта метавонем. Агар ки мушкилӣ дошта бошед дар каналҳое ки дорен худтон мушкилӣ доред, барои монетизация метавонед занг бизанед, мушкили шуморо ҳал мекунем. Он нафароне ки дар каналотон соат надоред ё ки монетизациятон гирон кардаги пин-код надоред, ё ки шагидимтон атшиб кашида, ё ки налогтон, умуман чӣ мушкилие доред, занг мезанем, чақчақ мекунем ва муомила мекунем ва мушкили шуморо мо ҳал мекунем. Агар шахсоне ки мехоҳем ки аз нол сар кунем, масалан намехоҳем ки масалан заҳмат бикашед, ҳамта канали тайёр бугӯед, канал дорои 2000, 3000, 4000 подписчик ва ғайраҳо ҳам меравад то 100 000 подписчикара. Кадоме дар кора монетизацияш гирон, пин-кодаш қатъи дар шоташ сум, кадоме дар кора ки просто гиронаи монетизацияш тамом, ва кадоме дар кора ки ай 1000 боло боша, эфир дошта боша шуд. Ҳама каналҳоро дорем, нархҳои каналҳои мо ай 6000 сар мешавад. Агар кадомеда ҳам хеле каналҳо маъқулай, ҳамин рақамҳоро занг бизанем, дар хати алоқа буроем, муомила мекунем ва каналҳоро бигиред ва дар зиндагитон пешравӣ кунед. Он нафароне ки канал дорену мепурсем ки канала фурӯхтан дар кор, мо каналҳои шуморо наметонем фурӯхта, фақат метонем ки рекламатон кунем. дар охир гуфтанем ки шахсоне ки шагидиимтон админитай монетизацияро гирон карда натонистен, заҳмат кашиден ва монетизация шумо гирон нашид, занг бизанед, монетизация шуморо мо гирон карда метем. Кадомеда AdSense дар корай, AdSense ҳам дорем. Дар каналдон AdSense мемонем ва шумо метавонед сумтунаи AdSense-тон бигиред. Кадоме мушкилӣ доред дар пин-код, масалан каналот пешравиш хуб ё ки пулта ба пайваст мегирӣ, пин-код надоред, он нафарро метавонед муроҷиат кунед, мо пин-коди шуморо гирифта метавонем. Чӣ пин-коди Тоҷикистон бошад, чӣ ини Россия бошад, кадом мамлакат набошад фарқ надорад, худ Германия, худ Узбекистон, Қазоқистон фарқе намекунад. Агар куҷоеда ки набошем, пин-коди канали шуморо мо гирифта метавонем. умедворам ки видеои ма шумода маъқул шид. Лайка биҷиқен, дар канали ма ҳатман подписатсия кунед ва шумода бурдворӣ, пешравӣ хоҳонам. Саломат бошед дӯстони азиз. Биҷиқен лайка ва подписатсия кунед дар канал.